Тамошобинон ва ҳаводорони канали мо имрӯз мо дар бозори Корбонем рияди пажарка миен. Пажаркада чи ай ҳамин дарвозатон чи ном дорам? Корбон сити миен. ҳаминҷода дукониш 300 дием. ҳаминҷода шӯи фасон ҳастай. Комбахт встреча комбахт. Чари ки шумо худтон гап завем встреча комбахт ва туза либосиш 200 сомон. На касе ки метхоҳа заказ кардан заказ мекунем. ман худам шуморо доставка мекунам. Встреча комбахтҳо чандта расветкаш ҳаста иҷода. ё дизайнашон зур задагия 10 та расветка доштай. 10 та расветка доштай. ҳамиёро чӣ мегӯянд? Хеле нигинашон бисёр задагиро чӣ мегӯянд? Дизайнашон аҷоиб бутай. 10 та расветкашон ҳастай. 10 та расветкашон ина ҳастай. ки шумо пеш мебинед. 10 та расветка. То куҷода встречатон? То ҳамиҷода? ҳамиҷа исламира ҷай. То инамиҷара, я? То инамиҷара? Инами 10 та расветка доро. Ина марҳамаш. Ина бо бологиёш ҳама намиён. ина дизайнер задаги ҳамаш. Мада зан мезанем, ма доставкатон мекунам. Я встреча комбахт. Анака бо встреча комбахт, ина ё модели навшай. И модели навшай. Амиам встреча комбахт, а? Ина ям встреча комбахт. Нархи либос 400 сомон. Шумо зан мезанем, ма шумо доставка дорум. Анаи нигиниш неки беҳад чӣ бидай? Бисёр бидастай ина. Мистаки нигиниш чандта зиёди хушрӯя. Аҷоиб буд. Анаиш бо ҳастай бо глошон дига хелтарай. Глошон дига хелай хеле кругли ай. Марҳамат бигирем. Ёш бо глошон кругли. Нархшон 200 сомон. Ки зуртаринаш анамияй. вақте ки намира харидорӣ мекунем то поёнша анами дора нархи 180 сомон. касе чӣ намекуна ина дуконаш 180. ҳамиам ламиражи сол мехӯнам. ида то ахира либос чанда? Либос дона 180. ина ламираж 180 сомон. дизайнер задагӣ тайёр. марҳамат. машура ҳама машина ина аяла нишон метавам. иҷа расветкаш бисёр ая апа. Расветкаш бисёр ая апа. ина расветкаш ҳамаш ҳастай. ва ҳамаш нигиндора. ина бо ё бологиёш. ма айдур мегирам. баъзетон мегӯед ки айдур сиёнфе кун. ав дошти? миёем сари ҳамин яке зуртаринаш анамияй. вақте ки намира харидорӣ мекунем то поёнша анами дора нархи 180 сомон. касе чӣ намекуна ина дуконаш 300 дием. бозори Корбон.